салом дӯстони азиз, саломи банда аз деҳаи Бористон, ҷамоати ватан ноҳияи Фархон омадем, то ин ки усобачаҳоро боракалло бигем дар ҳавои боронӣ. Имрӯз ки 28 январ аст, локин ин ҷавомардони ватандӯст бибинед, боракалло. Салом алейкум ака. Зинда бошед, хайр бошед. Зинда бошед бинин. Доктор Заробин. Сайр бошед бинин. Вақто гап надорам, айрӯзи аввал ки ҳамин кори хайравиро сар кардем барои ободоии деҳа ватан. Хитон ҳамҷа сам гузоштен, хитон камера мекунен, бачаҳода пешниҳод мекунед, ба худо гапто надорам. Худо қабулш кунад. Сарбаланд бошед. Доктор Заробин як шахсият аст ки шавай рӯзай саҳара аввал ҳамин деҳаи мо медура я навор мекуна, бачаҳои Москваро як хирсанд мекуна. Бале, бале. Баъд ай пай кору бори зиндагии худаш. Бале, бале. Худо қабулш кунад. Сайр бошед. Тинҷи амонӣ мо як бойгари ватан. Офарин, офарин, офарин. Ин қадараш мода бас. Бале. Меяку ван ин президенти мора ҷаноби олия амри дароз бута ба ин тинҷиш барои амониш ки ба худ гапш надорам. Бале, бале, бале. Беҳтарин шахсияти беҳтарин ҷаноби олии рӯи дунё ай. Зинда бошен. Аслан ба ин ҷавомардоне ки бибинед, бо вуҷуди ҳама сахтиву бигем хунукиву ин вай даст ба коран. Ин ай ҳисси баланди ватандӯстиву бигем нисбати ҳамин зодигоҳ чӣ ғамхор будан ай. Танҳо ба ё аҳсане ба падарошун, ба модарошун, ба муаллимошун, ба рафиқошун ки дар тарбия ё чӣ салом доштанд. Агар не мо хит ба хит ба як ҷое намерасем. Аҳсан, аҳсан, зинда бошен.